тамошобинони азиз, имрӯз давоми қиссамона нақл мекунам. баъди таваллуди духтарам ки зери лату кӯб қарор додагӣ буд, бо ҳамааш хуб шид, мисли пештара зиндагимона давом медодем. баъд шавҳари ман касбаш ҳамин буд ки переводчику юрист кор мекард, дар судо переводчикӣ мекард. ба шаҳре ки кундӯши ман зиндагӣ мекард, ин шаҳри Магнитогорск буд. ҳамуҷа судаш мешава, ҳамун шаҳр мерава. Баъд дама сурат мегира ки дар пеши мошинаш духтари калони шиштагӣ мега мо омадестем. ҳамун қазанша занг мезанам ки набиё, зиндагӣ хуб нест, мақсад бо ҳамун зиндагӣ пештарая хита азоб нате. Не мега ҷавоб намедия, мебиёя хай ман нағз қабул мекунам, меҳмондорӣ мекунам, хай боз зиндагӣ мекунем. вақти ов агарод мешава, ов агарота сар мекунем, бузу гӯспанд тарошӣ сар мешава ки гапошон кати шавҳарам мегреза. Ту мана чӣ ба овардӣ, бо ҳамун кору бор ту мана гуфтӣ мери дига кор намекунӣ. Хулоси гап бо 5 кӯдак мехеза, либосоша ҷамъ мекуна, ӯ мебурая мерава. Боз зиндагӣ дар сари ман мезана. хай ман ношукрӣ намекунам тамошобино, аз ҳар як лаҳзаҳои сахтии зиндагим шукрона мекунам ки ҳамун рӯзҳо буданд ки ман ба ҳамин рӯзҳо расидам. барои ки пешравӣ, муваффақият хоҳ дар бизнеси Фаберлик боша, хоҳ дар ягон соҳаи дигар бизнесе ки мо мекунем, то одам дар зиндагиш азоб накаша, бақувват намешава. занҳое ки пешравӣ кардагиян, муваффақ шудагиян, ҳамашон занҳои бо сабру бақувватанд. занҳое ки муваффақ намешаванд, ин қадари суханҳои негатив менависанд ва ё тайёр хӯрда омадагиян ва ё кор намекунанд, вазифаи ва ё ҳамин то ҳамун дарди зиндагӣ то ба устухонашон нараса. хулоси гап, як рӯз бачаи амакиш аз шаҳри Камчатка мебиёя. документ кунӣ, паспорт кунӣ. шавҳари ман паспорт мекард, одамо барои гражданство гирифтан ёрдам мекард. бегоҳи рӯзияй дастархон партофтагӣ мебиёяд, дар телефонаш бисёр нигинара уповая гӯш мекарданд. дар телефонаш музика мондагӣ медроя мемонаю. бачаи амакиша мега ки биё рафтем, бачаи холаша мега ки биё рафтем мошина дорем даруни ҳавлӣ. манам ҳами занак маночи хела ҳами давида када рафта телефонша мегирему галереяш медорам ки як гала суратҳоя мебинам, кати як зани бегона, зане ки ман якум бор мебинам. дар расм ман чия мебинам, курпачае ки ман дорам ваям дора, пасудаҳое ки ман дорам ваям дора, дар гирди дастархон сурат гирифта ки ҳар гуна суратҳо. ҳами аз дар медроя қуръона мегирам, пешаш мебиём ки ҳами зан кияй? мега и зан май тӯли 1 сол мешава ки ман қадиш зиндагӣ мекунам. ҳеччи намегум, тимболи дар хонаи мо меҳмон буд тамошобино. ҳеччи намегум. соат 12 шаб буд. мебурам то соати 2 шаба рӯи ҳавлӣ бо худованди меҳрубони худам розу ниёз мекунам. гирия мекунам, ай худованд, роҳи ҳалли мушкилии зиндагӣ ман талаб мекунам ки ҳадди ақал шӯи идеалӣ не, ҳадди ақал кори хонаи мара барои ман осон ку худованд гуфта зораву тавалло мекунам. номерои телефони ҳамун занака не ки ман успед када гирифтам, ай телефони шавҳарам. пагаҳ шид ки ман ҳамун занака занг задам.